салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми ҳомиён ҳалима ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мову шумо дар комментария фикру ақидаи худро нависед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккур зиёд ба шумо тамошои ба фароғат хоҳонам. Айчин Тюн 8 феврали соли 1987 дар райони Туркутлии шаҳри Манисияи Туркия ба дунё омадааст ва ҳаёти кӯдакиашро низ дар он ҷо гузаронидааст. ӯ баъди хатми мактаби миёна ва литсей ба шаҳри Истанбул сафар мекунад ва ба донишгоҳи экономии шаҳри Истанбул дохил мешавад. Айчин Тюн донишгоҳро бо муваффақият хатм мекунад. азбаски Айчин Тюн ба дунёи ҳунар шавқу ҳаваси зиёде дошт, аз ҳамин сабаб ӯ баъди хатми донишгоҳ ба ҳунари дипломии худаш корро ба дӯш нагирифт ва баъдан ба як кастинги филмҳо рафт. дунёи ҳунар бисёр як истеъдоди баландро металабад, аммо ӯ аз ин ҳеҷ хабаре надошт. мутаассифона дар кастинги филмҳое ки ӯ рафта буд муваффақ нашуд. ҳарчанде ки ӯ муваффақ нашуда бошад ҳам, аммо баъзами ин дилмонда нашуду ин ҳунари волояшро мустаҳкам бо худ гирифту вориди дунёи ҳунар шуду ва ӯ гуфт: ман ба ин орзуҳоям ҳатман мерасам. соли 2004 Айчин Тюн дар як вақфаи кӯтоҳмуддат дарси ҳунарпешагиро омӯхт ва муваффақ шуд. ва аз ҳамон сол вориди дунёи ҳунар гашт. Айчин Тюн аввалин бор худи ҳамон сол, яъне дар соли 2004 аввалин бор дар филми Тармечай бо характери Гулю ҳунарнамоӣ кард. соли 2005 ӯ дар филмҳои Бешинҷи Боюд Умуну Туркусу ва дар филми Беяз Гелинҷик нақшофарӣ кард. соли 2007 бошад дар филмҳои Дувме ва Доллар Делеси бо характери Ҳадия ҳунарнамоӣ кард. соли 2008 ӯ дар филмҳои Дурулук Эксене бо характери Сурма ва дар филми Кучук Гадинлер ҳунарнамоӣ кард ва инчунин худи ҳамон сол аз солҳои 2008 то солҳои 2009 дар филми Колама яъне ҳомиён бо характери Ҳалима бо як истеъдоди баланде ҳунарнамоӣ кард. Айчин Тюн аз соли 2009 то соли 2010 дар силсила филми Умре Бедел бо характери Ойгу ҳунарнамоӣ кард. инчунин соли 2010 дар филми Севги Баланҷа нақшофарӣ кардааст. соли 2011 бошад дар филми Киз Онаси бо характери Заҳия ва боз дар силсила филми Чоҷуклар Дуньясы аз соли 2011 то соли 2013 бо характери Рӯзге ҳунарнамоӣ кард. соли 2012 дар филмҳои Ялан Дунья ва дар филми Деделер Далабӣ бо характери Залиҳа нақшофарӣ кардааст. инчунин ногуфта намонад ки Айчин Тюн оиладор шуда буд ва ҳатто соҳиби фарзанд низ мебошад. Айчин Тюн баъди фарзанддор шуданаш дигар дар ягон филмҳо нақш наофарид. Айчин Тюн баъди модар шуданаш муддати 3 сол аз дунёи ҳунар дур буд. аммо баъди ин дуриҳо худи ӯ тасдиқ намуд ки боз ба дунёи ҳунар бармегардад. худи ӯ гуфт ки ман ҳеҷ гоҳ ҳунарамро тарк накарда будам ва намекунам ва ҳатто дар як пурӯҷаи филм низ нақшофариро шурӯъ намуд. Айчин Тюн ба ғайр аз ҳунарманд буданаш инчунин мураббияи ЭКХФСИЯ мебошад. Айчин Тюн соли 2018 дар филми Амали Чин бо характери Ялус нақшофарӣ кардааст. дӯстони азиз, инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккур зиёд. хайр то барномаҳои дигар. худо ёр мададкоротон бод.
Орҳан Бикли 26 октябри соли 1985 дар шаҳри Измир, Туркия ба дунё омадааст. Номи падараш Азиз Бикли мебошад. Орҳан Бикли инчунин 7 бародари дигар низ дорад. Орҳан литсей бо номи Намои Камалро хатм кардааст. Ӯ касби ҳунарпешагиро дар давраи мактабӣ оғоз намудааст. Вақте ки дар мактаб мехонд, ӯ бо як ҳунарпешаи театр вомехӯрад ва дар ҳамон сол Орҳан дар театри ҳамон мактаб ҳунарпешагиро шурӯъ мекунад. Орҳан Бикли анони беҳтаринро дар байни мактаббачагон ишғол намуд, яъне ҷойи аввалро гирифт. Ин ҷоиза ӯро бисёр завқманд намуд. Барои ҳунарманд шуданаш дар ҳамон сол ӯ дар театри Кочали Шеир корро шурӯъ мекунад. Албатта ки ӯ корро шурӯъ кард, ҳунарашро бисёр дӯст дошт. Вай беҳтарин намоишгоҳҳоро бо беҳтарин нақшҳо ба даст меовард ва ӯ ба донишгоҳи Консерваторияи давлатии шаҳри Истанбул дохил шуд. Орҳан Бикли 4 сол дар донишгоҳ таҳсил кард ва дар давоми таҳсилаш ӯ дар театрҳо нақшофарӣ кардааст. Илова бар ин, ҳар як пешниҳодҳои аз силсилафилмҳои телевизионӣ пешниҳод мешуд, ӯ ҳамчун як аз фаъолон иштирок мекард. ӯ баъди хатми донишгоҳ 6 моҳ ба ягон коре даст намезад. Баъди ҳама корҳо ба ӯ як таклифи хуб шуд. Ба ӯ ин таклифро қабул намуд. ин таклифро ҳамкорӣ бо телевизиони Саманёлу дар силсилафилми Колама яъне Ҳомиён буд. Баробари силсилафилми Коламаро сар кардан, ҳаёташ ба куллӣ тағйир ёфт. Акнун яке аз дӯстдорон дар байни миллионҳо дӯстдорон гашт. Дар филми ӯ нақш асосиро мебозад. Ӯро боз дар як силсилафилм пешниҳод карданд. ин пешниҳод силсилафилми Экиб 1 буд, яъне гурӯҳи якум буд, ки мо ин филмро ҳамчун Садоқат мешиносем. Дар ин филм бо тахаллуси Акиф нақшофарӣ кардааст. Ногуфта намонад, ки Орҳан Бикли оиладор мебошад ва соҳиби як фарзанд мебошанд. инак мо ба анҷоми барнома расидем. Барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру вақту дуоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. Хайр то барномаҳои дигар. Худо ёру мададгортон бод.